салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали оилавӣ дар олмон. умедворам ки ҳаматон хубу саломат ҳастем. иншоалло ки мо низ ҳамчунин хубу саломат ҳастем. ва видеои имрӯзаро мо сар мекунем. ай ҷои мошин, салони мошин. мо имрӯз чихеле ки дар видеои оянда видеои пеш гуфта будам ки шафёрӣ хондестам ё ки чӣ. хай алҳамдулиллоҳ ҳамаро супоридам ба як бор. худоро шукр, экзаменошам важденишам ҳамаша ба як бор супоридам. анаки мо омадем ба тарафи мошин харид. тамошобини азиз, иҷа ҷои мошин фурӯшия. мо ина мошин хари омадем. хай бо ҳамроҳи мо бимонем то охири видеора. иншоалло ки оз ин мошина гирифтем. насиб боша бо иншоалло ки бо ҳамроҳи шумо мошина мехарем. бо ҳамроҳи шумо дар мошин мешинем, меравем ба тарафи хона. худо хоҳад. инамиё ҳама мошинои фурӯшиям. худоро шукр ки мо низ ба ҳамин рӯз расидем. алҳамдулиллоҳ. беҳтарин рӯз, беҳтарин хушбахтӣ. ман модари танҳо бе ҳисоб шукрона метавонам аз худованд ки мо ба ин рӯзу ба ин соату ба ин дақиқа расидем. алҳамдулиллоҳ. инами мошина ҳама фурӯшиям. дӯстони азиз, инами мошина мо ҳозир мошинмона чӣ кунем, нишонтон метаҳем кадом мошина мо выбират мекунем. бо мо бимонем то охири видеора. лайк, комментарии хубу беҳтарина ва подписатсия кардана фаромӯш накунем. рафтем. подписчикои азиз, мо мошин хуш кардем. ҳозир вай мошинмона вай мекунанд, ҳама тарафа нигоҳ мекунанд, документошона тоғурӣ мекунанд. документоша моро гуфтанд ки шумо инҷа ждат кунем, бестен. инҷа ждат карда истодем. ҳозир бояд ки як ҷо биравем, документша ҳамаша тоғурӣ мекунем. дар мобайни 1 соат ҳамаша тоғурӣ мекунам. метавонам иншоалло номер, помер, ҳама чиша. албатта ки ман болои пул додам, барое ки худам вақт надорам барои номер даводав исӯсу кардан. барои ҳамон 90 еврои дига, хай бигем 100 еврои дига болои додам. гуфтам ҳамаша худтон бикунем, штоб ман ҳами тайёр бигирам. ҳамиқай ки мара мебаранд, ман даст мемонам дар ҳамо документҳо. баъд масалан мегӯм ки чӣ хеле баймада мумкина автомат ё ки механика ё ки ҳамин чи. ҳамиқа чи барои ҳамиқа чиз меравам. дигароша худчун ҳамаша мекунанд. хай чӣ хеле ки кӯтоҳа гапаш ки дар мобайни 1 соат ҳамаша мекунанд. иншоалло ки инамиҷа мо ҳозир ждат карда истодем. бояд ки мо ҳозир биравем. яна гуфта намона дӯстони азиз, у тарафам ҷои мошин фурӯшия. яна и тарафам ҷои мошин фурӯшия. мо айни тараф гирифтем. барое ки дар у тарафам мошина ҳастанд. дар у тараф чӣ хел будем. ин мошинаро куҷо бурдам. дар у тараф арабо савдо мекунанд, дар и тараф олмониё. ай тараф мо гирифтем, ай тарафи олмониё. хай намедонам ҳамин тараф мошин маъқул шуд, ай тараф мошин маъқул нашуд. хай дӯстони азиз, сурприза ҳозир мошина ки гирифтем. баъд насиб боша иншоалло ки нишон метиҳем. неки бо мо бошем то охири видеора. ва гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, ман барои чӣ дер видео мекунам. рости гап вақт нест тамоман. чунки дар и байн 1 сол шид ман дар даводави инами хондани чӣ меганем правагирӣ ва курс хондестам. даводави ҳамин зиндагии одами тоқат чӣ хеле рости гап вақт намеёвам. рӯзое мешавад ки рости гап тамоман вақт намеёвам. худам бо курс хондестам. айс дарси шофёрӣ теория бихон, аз ёд кун, яъне ки экзамени чира билетора аз ёд кун. 1000 чанд савола вайро аз ёд кун.
дакалат ҷокм бо и важдениё болои бо болои дарси шафёрӣ мерафтам бо беғарзи бо курс хондестам фарзандорам мактаб мебарам миёрам ҳамин рости гап бигем ки вақтам тамоман намеёвам барои ҳамин ки барои ҳамин ки ман дер видео мекунам дӯстони азиз ҳам ба подписчикомам ба фикрам ки подписчикое ки чӣ мегӯянд активнян подписчикое ки дерам партон медроянд видеома нигоҳ мекунанд комментариҳои хубу беҳтарин менависанд мошалло алҳамдулилло ай ҳамаи шумо розӣ ҳастам худованд парвардигор шуморо ба қуллаҳои баланд сазовор бигардона ҳар орзу муроду мақсаде дорем ба муроду мақсадтон бирасем мисли ман ҳамин хел шуморо мошин бихарен мошин ҳай кунем ҳар орзуе ки дорем ба муроду мақсадтон бирасона худованд аввалаш ки ҳамаш чиз аз ҷониби худовандай ҳечка ба вай худаш ягон кор карда наметавонад тамошобинони азиз чӣ хеле мебинед на мошини мо мошинмоно гирифтем гуфтам ки сюрприз мекунем сюрприз ана ин мошини мо ҳастай ана бинед ана документоша ҳамаша оформит кардем мошини мо дӯстони азиз дар комментария бинависем ки мошини мо безеб ё ки хушрӯй ина дӯстони азиз насиб боша мо мешинем ман сумкама мондем дудам ина даруни мошини мо ин 7 одама ҳай дӯстони азиз ина ақибашо зибо нишон медем ақибшам ина ҷои мешиштани сидени дора иҷа 3 одама ақибда 2 одама пешда 2 одам хай барори мо барори кор дӯстони азиз ҳозир мо ҳай мекунем ба тарафи хона